Universal Drabilko omad. Altimur firma Altimur. 3 киловатта медния. Нархш 3700 сомония. Ин ҳамаш 3 киловатта медния. Ино ҷодо нархш 3 намуд ҷодо аст. Алафманакна оригинални қулай. 900 сомон калон шай. 800 сомон средний шай миёна. Баъд я намуди дига ино 6 киловатта мега, лекин 4 мета. 4 киловатт мета ё 3200 сомон муомила дора. Мақсад доставка ба маслиҳат қарибёда ройгона қарор дорад дар ноҳияи ҷиликул ҷамоати эшбек сатторда. Нами ҳамаи намуд партияи нав. Оянда да ина печкаи навам партия омагия. Кадомера дако эконом печка ям ройгона. Доставка нархошун занг занед. Рақами телефона ҳамҷа мемонед. Не 4 киловатта алюминиевия. Нархошун ям 3700 3700 сомония. Так хай муомила мекунем. Хай доставкаш ба маслиҳат тамоми ҷумҳурии Тоҷикистон доставка аст. хай кадомера дар кор боша рақаморо дар зери навор мемонем. Короче рақаморо дар зери навор мемонен. Фақат WhatsApp лекин номерош кор намекунад. Фақат WhatsApp да менависен, ҷавобша метавад. Доставкара ба маслиҳат тамоми ҷумҳурии Тоҷикистон доставка дорем. Я бор дига тамошо кунед. 3 киловатта медни. $3700 сомон. Хай доставкаш бо муомила дора ягон 3700 боша. Муомила мекуна. Фирма ё камтар ё зиёдтар ҳамин доставкаш чӣ мекуна? Фирма Алтимура. Чӣ хел алаф майда мекуна? Функсияи алафи тар, алафи қоқ, ҷарма, орд, любой намудша универсальная меброра. Хай як чӣ хел майрак естаям наворда мемонем бо
ویدیوشا خودتون تماشا کنین. اینا چیزای کالونا گفته، یعنی که گفتیم گذاشتیم 6 کیلووات لیکن 4 متر مدنیا یاما مدنیا اینا یا ارزون تر مقصد. این کدام فیرمای؟ янчар ё янчар фирма янчар 4 кунҷа кадомира маъқулай ам ҳамун мунага функсия не ҳама функсия дора ҷарма орду ҳама чиша майда мекуна. хай кадомира маъқулай фақат рақамҳои ватсап кор мекуна. ватсап да занг занем дар зери навор мемонем. хай кадомира ин печка дар кора печкаи эконом печка либои намуча нархоша бо ҳам ватсап да муроҷиат кунед нархоша мегӯяд. ин полни печка мақсад аксия калон карга бори нав мезана маъқула ин ҷодуёш бо иҷада калони майдамаша гуфтем 800 сум 900 сум ҷодуя ҳамашам даставка дора. тамом. Я лайк коммент подписка.